салом тамошобинони азиз, мо имрӯз як намуд хӯроки хеле болаззат, хӯроки тоҷикӣ тайёр мекунем. Барои мо лозим аст пиёз, равғани гӯсфанд, агар ки хоҳед, зира, 3 то чеснок, нахӯд, гӯшт, биринҷ ва сабзӣ. ҳоло бошад, шурӯъ мекунем. тамошобинони азиз, мо дегро мондем то гарм шавад. ҳозир равғанро меандозем. равғанро андохтем тамошобинон. ҳоло бошад, равғани гӯсфандро меандозем дар дег. баъд гӯштро меандозем. барои гӯшт дар пухтанаш мо мурч меандозем. мурчи майдашуда камтар. хеле болаззат мекунад мурч ва тез мепазад. گوشت سرخ میکنم. این طور گوشت رو سرخ میکنیم تا سرخ شدنش و بعدا پیاز رو میاندازیم. тамошобинони азиз, пиёзи мо ҳам сурх шуд. ҳоло бошад, сабзиро меандозем ба дег.
سبزی‌ро камтар тафт медиҳем. баъд аз он нахӯдро меандозем бо чеснок. баъд обашро меандозем. дар ҳамин маврид бояд мо камтар зира андозем дар дег. камтар ҳозӣ меандозем, камтар бадтар меандозем. бояд мо 5 дақиқа сабзиро тафт диҳем, яъне бирён кунем. тамошобинони азиз, сабзии мо бирён шуд. ҳоло бошад мо ба ин об меандозем. 15 дақиқа тафт додем сабзиро. ҳоло бошад чеснокҳоро мегузорем дар ин ҷо. ва обро меандозем. обро меандозем. 15 дақиқа меҷӯшад. зирбаки оша мо ҳоло бошад нахӯдро меандозем. پانزده دقیقه در حرارت معتدل میجوشد. بعد 10 دقیقه باید برنج را ترک کنیم. تماشاگران عزیز، با آب سوزان یعنی با آب نم گوشته برنج را تر میکنیم. همین تر میکنیم 5 دقیقه. دهانش را میپوشونیم. بعد از 5 دقیقه بعد تماشاگران عزیز برنج را میشوییم. با آب خوب برنج را میشوییم. با آب خنک برنج را میشوییم. بعد از آن به دیگ میاندازیم. تماشاگران عزیز، زیربکی ما تیار شد. چسناک‌ها پخت. چسناک‌ها رو میگیریم در یک طرف میمونیم. برنج رو میاندازیم.
обро меандозем ва биринҷ. газро баланд мекунем тамошобинон. мана ин дараҷа бояд ин биринҷ ҷӯшад. вақте ки обаш қоқ шуд, ошро дам мекунем. мана тамошобинони азиз, биринҷа обаш хушк шуд. ҳамин тавр мекунем то ин ки дарунаш ба ягон об бошад. инашам тез хушк мешавад. ҳамин тавр 2 минути дига меҷӯшад, 2 дақиқа. баъд дам мекунем ошро. тамошобинони азиз, оби биринҷ қоқ шуд, хушк шуд. ҳоло бошад ошро дам мекунем. чеснокро дар инҷо мегузорем. чесноко пухтагӣ барои маззаш бояд монем. ҳоло бошад 25 дақиқа ё 30 дақиқа ошро дам мекунем дар ҳарорати хеле паст. дар ҳамин хел ҳарорат 25 дақиқа дам мекунем ошро. ана тамошобинони азиз, оши палави тоҷикӣ тайёр шуд. хеле оши бомазза. шумо ҳам метавонед бо ҳамроҳии наздиконатон инашро тайёр кунед. бо иштиҳои таом тамошобинони азиз, то барномаҳои дигари мо.